Салом алейкум. Мо ба дарси навбатӣ мегузарем. Аз физикаи молекулаи ва термодинамика давом медиҳем ва дар машқи 55-ум мо қарор дорем дар шароити мӯътадил n баробари 6,02 зарби 10 дараҷаи 23 молекулаи ҳидроген чӣ қадар масса дорад? Хуб, ин шароити мӯътадил бо ин бошад ва ҳамаи моддаҳо агар 6,02 зарби 10 дараҷаи 23 молекула дошта бошанд, агар инҳо ҳамвақт чӣ ҳастанд? 1 мол ҳастанд. Ва 1 мол ҳидроген ин баробари чанд мебошад? 2 грамм мебошад. Яъне ки агар шумо таблицаи Менделеевро бинед, агар массаи ҳидроген ба 1 баробар аст ва массаи молекулаш бошад агар ба 2 грамм. Ба 2 граммро чӣ мекунем? Менависем дар инҷо ва грамм дар инҷо дода шудааст. Бо чунин тарз мо меявем. Хуб, мегузарем ба машқи 56. Дар шароити мӯътадил маълум қадар молекулаи моддаҳо чӣ қадар миқдори моддаро ташкил мекунад. Яъне ки мо гуфтем 1 мол. 1 мол ҳамавақт 6,02 зарби 10 дараҷаи 23 чӣ доранд? Молекула доранд ё атом доранд. Атом барои ҷисмҳои сахт, молекула бошад агар барои ҷисмҳои газӣ. Ин 1 мол мебошад. 1 моли миқдори моддаам молекула дорад. Хуб, мана дар инҷо ҳидроген 2 грамми ҳидроген чунин миқдори чиро дорад? Моддаро дорад. Агар мо 1 моли натрийро гирем, агар ин атом аст, мебахшед, дар шакли сахтӣ аст, яъне ки натрий молекуларо ташкил намекунад, аз атом иборат аст ва массаи нисбии натрий бошад агар ба 23 баробар аст, яъне ки 23 грамм ва 23 грамми натрий низ чунин миқдор чиро дорад? Молекуларо дорад. Яъне ки шумо агар атоми нисбии дигар элементҳоро низ гиред, агар онҳо низ чунин миқдори молекуларо доро мебошанд. Яъне ки барои ҳамин ин дуюмии Авогадро, ин 6,02 зарби 10 дараҷаи 23-ро дуюмии Авогадро меноманд. Яъне ки дар ҳамаи ҳолатҳое ки массаи элемент тағйир меёбад, вале миқдори молекулаи будагии ҳамин элемент дар 1 мол тағйир намеёбад. Мегузарем ба машқи 57. Дар шароити мӯътадил маълум молекулаи моддаҳо чӣ қадар чӣ доранд? Миқдори моддаро ташкил мекунанд. Дуюмии Авогадро чунин мебошад. Хуб, агар 1 моли мо гуфтем 6,02 зарби 10 дараҷаи 23 бошад, агар 602 зарби 10 дараҷаи 24 чӣ қадар чиро ташкил мекунад? Миқдори моддаро ташкил мекунад. Яъне ки чӣ қадар молро ташкил мекунад. Ози мо ҳисоб мекунем ба ҳамроҳи шумо. Агар аз инҷо мо ёбем, агар мешавад 602 тақсими 6,02 мешавад 100 ва дар инҷо -1 мемонад, яъне ки бо сади дига мемонад ва ин мешавад чӣ? 1000 молро чӣ кор мекунад? Ташкил мекунад. Хуб, меравем ба машқи 58. Хуб, дар машқи 58 гуфта шудааст ки стернаҳои 4 мошини яхела бо миқдори баробари газҳо пур карда шудаанд. Стернаи якум бо метан, дуюм бо этан, сеюм бо пропан ва чорум бо бутан. Баъзи кадом мошин аз ҳама чӣ аст? Зиёд аст. Ва дар инҷо бо ҳамроҳи шумо ҳисоб мекунем ки аз ҳама гази вазнинтарин дар байни инҳо чӣ мебошад? Гази бутан мебошад. Ва аз ҳамин сабаб метавон гуфт ки стернаи дорои бутан буда аз ҳама чӣ аст? Вазнинтар аст. Яъне ки аз ҳама вазнин мебошад. Ва мо ҷавоби 4-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем ба ҳамроҳи шумо. Хуб, мегузарем ба машқи 59. Мегузарем. Дар расм ду пружини яхела тасвир ёфтаанд. Ба нӯги поёни пружини якум бори нукрагиро маҳкам карданд. Ба нӯги поёни пружини дуюм чанд дона ҳамин гуна бори алюминийро бояд маҳкам кунанд, ки то ёзиши пружиниҳо баробар шавад. Массаи атомии алюминий 27 килограмм-мол ва нуқраро 108 килограмм-мол қабул кунед. Ҷавобро бо рақам нависед.
خب ببینید ما در اینجا چی داریم؟ وزن مقدار رو داریم و چند алюминий چنین مقدار حجم به ما لازم می شود که این پروژین ها چی شوند یک خیلی دراز شوند و در اینجا تنها ما چیکار میکنیم 108 رو تقسیم 27 میکنیم و حساب میکنیم 108 تقسیم 27 این برابر چند می شود؟ 4 می شود برابر 4 می شود یعنی که 4 چنین مقداری حجم алюминий برابر می شود با یک چنین مقداری حجم چی نقره بگذاریم با مشق 60 اینجا بی مشق بود خب و در مشق 60 گذاشته است که در یک پله ترازو балони با اکسیژن پر کرده شده رو گذاشتن در پله دیگری ترازو چند تا همین балони با متان پر کرده شده رو گذاریم که مقدار ماده های گاز برابر شده موازنت برقرار شود خب در یک پله ترازو ما گاز اکسیژن داریم در پله دیگرش باید ما متان رو بار کنیم ببینید که این O2 می باشد و O2 این ضرب 2 می شود و برابر 32 گرم می شود خب 32 گرم تقسیم مول گفته میتونیم و ببینید که متان داریم گاز متان 34 است 12 جمع 4 می شود برابر 16 و باید ما دو مرتبه دو بار همین گاز رو چیکار کنیم در پله دیگری ترازو بمانیم که то низ баробари 32 грамм тақсим мол шавад ва тарозуҳо чӣ шаванд баробар шаванд ба замин сабаб ду дар ин ҷо ҷавоб ду аст дуро менависем дар машқи 60 ва мегузорем ба машқи 61 дар нӯги поёнии пружини якум зарфи маҳками бо ҳели пур кардашударо маҳкам кардан дар нӯги поёнии пружини дуюм чанд то ин гуна зарфи ҳидроген пур кардашуда маҳкам кардан дар асбо ҳидрогена то ки миқдори моддаҳои газ баробар шуда ёзиши пружинҳо якхела шаванд зичиҳошон низ дода шудааст ва мо танҳо метавонем ки аз рӯи зичии чӣ кор кунем ёбем яъне ки зичии якум тақсими зичии дуюм мешавад ва 0,18 агар зичии якумро тақсим кунем ба зичии 0,09 ва чанд мегирем дар ин ҷо фикрам 2 мешавад бизаи тақсим мекунем ва 2 дар ин ҷо низ чӣ мо дар машқи 61 ҷавоби 2-ро ҳосил кардем яъне ки ҷавоб ба 2 низ баробар мешавад мегузорем ба машқи 62 вақте ки ба нӯги поёнии пружин зарфи маҳками бо як мол ҳидроген пур кардашударо бастанд пружин ба 1 сантиметр дароз шуд агар дар нӯги поёнии пружин ҳамин гуна зарфи бо як мол оксиген пур кардашударо банданд пружин чӣ қадар дароз хоҳад шуд хоб бинед ки агар мо ҳидроген дошта бошем ҳидроген 2 грамм аст як моли ҳидроген 2 грамм аст дар 2 грамм бинед ки 1 сантиметр чӣ шудааст дароз шудааст анакун ба мо доданд оксигенро хоб оксигенро доданд 1 мол оксиген ин баробари чанд мешавад ин баробари 32 грамм мешавад хоб ин баробари 32 грамм аст 1 моли оксиген ва ҳисоб мекунем чанда x яъне ки ба мо пропортсия шуд дар душ агар 1 сантиметр бошад дар си душ x номаълум 32-ро бо 1 зарб мезанем ва тақсими 2 мекунем ва ин мешавад 16 яъне ки x баробари чӣ мешавад 16 сантиметр мешавад яъне ки ба 16 сантиметр чӣ мешавад ин пружин ёзиш мехӯрад агар мо гази оксигенро чӣ кор кунем бандем дар як зарф мегузарем ба машқи 63 ва ин машқи 62 буд ва ҷавобаш 16 сантиметр буд мегузарем ба машқи 63 зарфҳои якхела бо газҳои гуногуни миқдорашон баробар пур карда шуданд вазни зарфи газдори якум нисбат ба вазни зарфи газдори дуюм чанд маротиба чӣ аст зиёдтар аст яъне ки дар ин ҷо бинед 32 ва массаи молярии ин газ баробар аст ба 16 яъне ки 32 тақсими 16 ин баробари 2 мешавад ва ҷавоби 2-ро дар машқи 63 чӣ кор мекунем менависем яъне ки 2 маротиба чӣ аст гази оксиген аз гази метан вазнинтар аст ва мегузарем бо ҳамроҳи шумо ба машқи 64 хоб бинед ба мо гази гелий дода шудааст ва ба як паллаи тарозу бо гази гелийро гузоштем хоб дар паллаи дигари тарозу чанд то чунин зарфи давонааш
маҳкам бо гидроген пуркардашударо дар шароити мӯътадиле бояд гузорем, ки то миқдори газҳо чӣ шавад? Баробар шавад. Яъне ки агар 1 мол гидроген бошад агар 2 грамм бошад агар, яъне ки 2 баробар мемонем, 2 баробар монем агар 2 зарби 2 4 мешавад ва ҳели низ чӣ аст? Ба 4 баробар аст ин газ. Массаи атоми нисбияш ва дар машқи 64 низ мо бояд чӣ кор кунем? 2 маротиба гузорем. Мегузарем ба машқи 65. Дар машқи 65 оварда шудааст, ки дар расм ду пружини якхела нишон дода шудаанд. Ба нӯи поянии пружини якум зарфи давонаш маҳкам бо газ пуркардашударо маҳкам карданд. Чанд то ин гуна зарфи давонаш маҳкам бо метан пуркардашударо бигузорем, ки дар шароити мӯътадила то чӣ кор шавад? То ки миқдори моддаи газҳо баробар шаванд ва пружинҳои якхел дароз шаванд. Яъне ки мо гази оксиген дорем ва дар ин ҷо ба мо кадом газ дода шудааст? Гази метан. Хоб ва метанро мо формулаашро медонем ва ҷавобаш аллакай чӣ аст? Аниқ аст. 2 маротиба низ бояд дар ин ҷо дар машқи 65 бояд ду бор гази чиро пур кунем? Метанро, яъне ки 2 мол гази метан дошта бошем. Мегузарем ба машқи 66, машқи 65. Зарфҳои якхела бо газҳои гуногуни миқдорашон баробар пур карда шуданд. Вазни зарфи газдор дуюм аз вазни зарфи газдори якум чанд маротиба зиёд аст? Хоб, яъне дуюм баробари чанд мебошад? 14 14 28 мешавад ва 8 боштагар ин мешавад 2 грамм. Хоб, 28 тақсими дуюм баробари 14 мешавад. Яъне ки 14 чанд маротиба? 14 маротиба фарқ мекунад. Яъне ки 14 бор гази гидроген, яъне ки гази азот аз гази гидроген чӣ аст? Вазнитар аст. Мегузарем ба машқи 67. Як зарфи давонаш маҳкам бо метан ва ҳамин гуна зарфи дигари давонаш маҳкам бо оксиген дар шароити мӯътадил пур карда шудааст. Миқдори газҳо баробар аст. Вазни зарфи оксигендор аз вазни зарфи метандор чанд маротиба зиёд аст? Хуб, чунин машқро мо ҳал кардем аллакай. Бояд инро худатон ҳал карда тавонед, ягон ҷо яқинигарӣ надорад ва мегузарем бо ҳамроҳии шумо ба машқи 68 ва як палаи тарозу зарфи давонаш маҳкам ин аз расм бо газ пур карда шуда гузоштанд. Ба паллаи дигари тарозу чанд то чунин зарфи давонаш маҳками бо метан пур карда шударо гузорем, ки миқдори газҳо баробар шуда мувозинати тарозу барқарор шавад. Яъне ки боз ба мо чӣ кадом газ дода шудааст? Яъне ки ба мо бо гази метан ва дар ин ҷо низ мо бояд 2 мол, яъне ки 16 зарби 2 чӣ мешавад? Баробари 32 ва 32 баробари 32 мешавад. Яъне ки гази оксиген ба мо 32 аст, яъне ки 2 баробар. Мегузарем ба машқи 69. Дар зарфҳои якхелаи давонашон маҳкам дар шароити мӯътадил миқдори баробари газҳо мавҷуданд. Вазни зарфи гази дуввум аз вазни зарфи газдори якум чанд маротиба чӣ аст? Зиёд аст. Ва 32 тақсими 2 мешавад чанд? 16. 16-ро менависем дар машқи 69. Шабу ҳам осон аст. Мегузарем ба машқи 70. Як зарфи давонаш маҳкам бо гидроген ва ҳамин гуна зарфи давонаш маҳкам бо чӣ метан дар шароити мӯътадил пур карда шудааст. Миқдори газҳо баробар аст. Вазни зарфи метандор аз вазни зарфи гидрогендор чанд маротиба зиёд аст? Яъне ки боз мо чӣ кор мекунем? 16 тақсими 2 мекунем. Аз массаи молярии ин газҳо истифода мебарем ва ин мешавад чанд? 8. Яъне ки агар аз метан 16 бошад, агар аз гидроген 2 бошад, ин баробари чанд мешавад? 8 баробар чӣ аст? Вазни метан зиёд аст аз вазни гидроген. Мегузарем ба машқи 71. Дар зарфҳои якхелаи давонашон маҳкам дар шароити мӯътадил миқдори газҳои баробар чӣ ҳастанд? Мавҷуд ҳастанд. Вазни зарфи газдори дуюм аз вазни зарфи газдори якум чанд маротиба зиёд аст? Боз ҳамин мисол оварда шудааст. Инро аллакай мо ҳал кардем. Мегузарем ба машқи 72. Дар зарфи маҳкам дар зери поршен гази ҳаҷмаш чунин миқдор таҳти фишори чунин ҷойгир аст. Агар дар раванди изотермии фишори газро то P баробари 2500 килопаскал баланд кунем, ҳаҷми газ чӣ қадар шуд хоҳад шуд? Яъне ки зиёд ё кам мешавад? Мо чӣ кор кунем? Ёбем.
خب روند ایزوترمی است. فرمولا رو می‌نویسیم. فرمولای معادله کوپرنامنتری رو PV برابر نیو RT میباشد و در اینجا به ما گفته ایستادن که این T چی است؟ کنستانت است. T اگر کنستانت باشد اینها نیز کانستانت میشوند، یعنی مقدار ماده یخ میماند. این گاز universally میباشد، یعنی که مفهوم گاز universally است و در اینجا چی T ها نیز برابر هستند، تغییر نمی‌یابند. و بینید که اگر همه این طرفی راستی معادله یخ باشد، در دو حالت ما همین طرف‌های راستی معادله رو چیکار میکنیم؟ برابر میکنیم. P1 و V1 در اینجا میشه 1 و در اینجا چی است؟ بیاید بنویسیم V2 2 برابر با V2 R2 R2 گفتن نمیتونه ولی من نوشتم. رو هم وقت یخی هستن و مقدار ماده نیست چی است؟ یخی است. خب بینید این با این چی است؟ برابر است، یعنی که طرف‌های راستی معادله برابر هستند. P1 و V1 برابر میشود با P2 و V2 و این میشود T کنستانت. خب با ما چی دو داشته است؟ P1 و V1 دو داشته است. P1 و V1 با ما میشود 5 ضرب 100 کیلوپاسکال برابر چند؟ 500 کیلوپاسکال. کیلوپاسکال با کیلوپاسکال میرود و P2 رو اگر ما اینجا ببینیم این برابر میشود با چند؟ 500 تقسیم 500 برابر 1 لیتر میشود و 1 لیتر رو ما اینجا برای چکار میکنیم؟ در این مشق، در مشق 72 مینویسیم. خب حل کردیم. میگذاریم با مشق 73. در ظرف محکم گاز حجمش چنین مقدار در حالت چنین موجود است کلوین. اگر در روند ایزوباری حرارت گاز رو تا 150 کلوین پاس کنم حجم گاز چقدر چی میشود؟ تغییر مییابد. در اینجا ما و ایزوباری داریم. روند ایزوباری این چی است؟ ایزوترمی، ایزوخوری و ایزوباری داریم. ایزوباری چی است؟ فشار دومی است. فشار دومی است و در اینجا بینید که وقتی که فشار دومی باشد با ما میماند V1 از روی همون فرمول تقسیم T1 برابر V2 تقسیم T2 میشود. خب و از اینجا ما چیکار میکنیم؟ میمونیم V1 6 تقسیم میشود با چند؟ با 900 برابر میشود با 150 و این V2 رو ما چیکار میکنیم؟ میبینیم V2 میشود برابر 150 ضرب خب 15 ضرب 9 6 میشود. 6 کر 5 6 کر 6 90 90 تقسیم 90 این چند میشود؟ 1 لیتر. در این مشق نیز ما چیکار میکنیم؟ 1 لیتر جواب رو حاصل میکنیم و میگذاریم با مشق چند؟ با مشق بیاد میگذاریم 73. با مشق 73 ما 73 رو کار کردیم. ما 73 رو کار کردیم. با مشق 74 میگذاریم. در ظرف محکم زیر پوشین گاز حرارتش مقدار تحت فشار چنین موجود است. اگر روند ایزوخوری باشد حرارت گاز را تا 600 کلوین زیاد کردیم. فشار گاز چقدر خواهد شد بعدا؟ ایزوخوری گفتیم این وقتی که چی حجم دویمی میموند، یعنی که کانستانت میموند. کانستانت دویمی و میشود P1 تقسیم چند؟ T1 برابر P2 تقسیم T2. خب این 74 بود. так P1 ما 80 میباشد. کیلوپاسکال با کیلوپاسکال میرود و T1 ما 400 است. P2 رو باید ما یابیم و T2 باشد اگر 600 است و P2 میشود برابر 2 0 2 0 میرود و این میشود 20 و 20 ضرب 6 میشود 120. یعنی که میموند چند؟ 120 کیلوپاسکال. کیلوپاسکال با کیلوپاسکال در اینجا میرود باشم نه کلوین با کلوین میرود کیلوپاسکال میموند و جا میشود 120. 120 رو در اینجا چیکار میکنیم؟ مینویسیم در اینجا و کیلوپاسکال دو داشته است. میگذاریم با مشق 75 در ظرف محکم تحت فشار
100 килопаскаль як мебошад, ҳавои ҳаҷмаш 3 литр чи аст мавҷуд аст. Агар фишорро то P2 300 килопаскаль зиёд кунем, ҳаҷми газ чӣ қадар тағйир хоҳад ёфт? Т констант. Агар Т констант бошад, боз мешавад ҳамон формулаи аввалае ки мо навистем P1 V1 баробари P2 V2. Мо дорем чӣ дорем мо? P1 дорем, P1 мо 100 килопаскаль мебошад. Зарб мекунем бо V1. V1 мо чӣ аст? 3 литр аст. 3 литр баробар P2 мо 300 килопаскаль аст. Килопаскаль бо килопаскаль меравад ва бояд мо ҳаҷми газро ёбем. V2-ро бар V2 аз ин ҷо мешавад 300 чӣ бо 3 зарб мекунем 300 мешавад ва V2 мешавад баробари 1 литр. Дар машқи 75 низ бо 1 литрро чӣ кор мекунем? Ҷавобро ҳосил мекунем. Машқи 76-ро сар мекунем. Дар ин ҷо оварда шудааст, ки дар баллон ҳавои ҳаҷмаш чунин миқдор таҳти фишори чунин миқдор мавҷуд аст. Таҳти чӣ қадар фишор ҳаҷми ҳавои дар баллон ба 10 литр баробар хоҳад шуд? Хуб, боз ҳамин формуларо менависем P1 V1 баробари P2 V2. Хуб, ман фикр мекунам, ки ин муомиларо ҳал карда метавонед, мемонед ва танҳо ҳал мекунед ва бо килопаскаль дар ин ҷо ҷавобашро менависед. Яъне ки ба назар гирифтан килопаскалро. Мегузарем ба машқи 77. Дар баллон дар зери боришен таҳти фишори чунин миқдор ҳавои ҳаҷмаш чунин миқдор мавҷуд аст. Агар фишорро то 200 килопаскаль зиёд кунем, ҳаҷми ҳаво чӣ қадар хоҳад шуд? Яъне ки ҳаҷмро боз меёбем бо Т константа. Хуб, агар 77-ро мо ҳал кунем, мешавад 100 килопаскаль. Килопаскаль бо килопаскаль меравад, 130 мешавад ва дар ин ҷо мо дорем 200 паскаль ва V2-ро чӣ кор мекунем? Меёбем ва V2 баробар мешавад 2 бо ин 2 меравад ва 30 тақсими 2 мемонад, ин мешавад 15 литр. Яъне ки дар машқи 77 мо 15 литрро мегирем ҷавобро. Машқи 78. Дар ҳарорати Т баробари 300 келвин Т1 фишори газ дар зарфи маҳкам 100 килопаскаль ҳаст. Агар ҳарорати газро то 150 келвин паст кунем, фишори газ чӣ қадар тағйир хоҳад ёфт? Яъне ки V констант аст. Дар ин ҷо мешавад P1 тақсими T1 баробари чӣ? P2 тақсими T2. Хуб, P1 мо баробар аст ба 100 килопаскаль тақсим мешавад ба T1 300 келвин баробар мешавад ба T2 150 келвин. Келвин бо келвин меравад ва мемонад P2. Баъд мо фишори P2-ро чӣ кор кунем? Ёбем. 2 бо ин 2 рафт ва монд 150 тақсими 150 тақсими 3 мешавад 50 ва P2 баробари чӣ аст? 50 килопаскаль аст. Килопаскаль монда буд. Мегузарем ба машқи 79. Хуб, дар машқи 79 оварда шудааст, ки Т1 мо 200 келвин ба монанди ин машқ мебошад. Як плюсик мегузарем ва ба машқи дигар мегузарем. Хело ҳам осон аст. Шумо метавонед кор карда. Ман боварӣ дорам. Ба машқи 80 мегузарем. Дар ҳарорати Т баробари 1. Биёед ман инашро ҳал кунам. Хуб, инам ба монанди машқи 78 аст. Так, P1 мо ба 50 баробар аст. T1 мо бошад, агар ба 100 баробар мекунем. P2 мо P2-ро бояд мо ёбем ва T2 бошад, агар 500 аст. Хуб, P2 баробар мешавад 2 бо 2 меравад. 5 зарби 5 25 ва 1 дигарро менависем. 150 килопаскаль мешавад дар машқи чанд 80. Мегузарем ба машқи 81. Цистернаҳои 4 мошини яхела бо миқдори газҳои хуб карда шудаанд. Якум бо метан, дуюм бо этан, сеюм бо пропан, чорум бо бутан. Агар мошинҳо бо суръати яхела ҳаракат кунанд, импулси кадом мошина аз ҳама зиёдтар мешавад? Суръати яхела бошад, агар мо танҳо аз масса хулоса бароварда метавонем. Массаи кадом газ зиёд бошад, агар импулси ҳамон мошин зиёд мешавад. Яъне ки мошини чорум мешавад. Хуб, дар машқи 81. Мегузарем ба машқи 82. Ба системаи термодинамикӣ миқдори гармии чандро 600 ҷойро
600 ҷоули дода шуд. Агар система ба муқобили қувваи беруна кори 200 ҷоулиро иҷро кунад, тағйириёбии энергияи дохили система чӣ қадар хоҳад шуд? Мо дорем 82, яъне ки Q баробар аст ба дельта U ҷамъи A, яъне ки он гармие ки аз берун ба система дода мешавад ба ҷисм, ин барои тағйирёбии энергияи дохилии ҷисм сарф мешавад. Мо энергияи дохилӣ гуфта будем чӣ гуна энергия аст? Ба тағйирдиҳии энергияи дохилӣ сарф мешавад ва барои иҷрои кор бар зидди қувваҳои беруна сарф мешавад. Он гармие ки мо ба система медиҳем ва аз ҳамин ҷо қуи мо 600 аст, баробар мешавад ба дельта уро бояд мо ёбем ҷамъи чанд 200. Агар аз ин ҷо дельта уро ёбедигарем мешавад 400 ҷоул. Хуб 400 ҷоулро мо чӣ кор мекунем? Менависем. Мегзорем ба машқи 83 ба системаи гарми термодинамикии миқдори гармии 800 ҷоулро дода шуд. Агар тағйирёбии энергияи дохилӣ чунин бошад, система ба муқобили қувваи беруна чӣ қадар корро иҷро кардааст? А баробар мешавад Q минус дельта U. 800 минус 600 мешавад чанд? 200 ҷоул. Яъне ки 200 ҷоул корро иҷро кардааст. 84-ро мегзорем ба машқи 84. ҳангоми ба системаи термодинамикӣ додани миқдори муайяни гармӣ, система ба чунин миқдор энергияи дохилиашро чӣ кор кард? изменят кард, яъне ки тағйир дод ва ба муқобили қувваҳои беруна 50 ҷоулро чӣ кор кард? Корро иҷро кард. Миқдори гармии ба система дода шударо ёбед. 250 ҷоул мешавад дар ин ҷо. Дар машқи 84 250 ҷоул ҳамон формуларо мемонем ва ҳисоб мекунем. Машқи 85. Дар раванди гармкунии изобарӣ ба ҳаво бояд чӣ қадар гармӣ дод ки то энергияи ҳаво ба чунин миқдор шавад тағйир ёбад ва ҳаво ба муқобили қувваҳои беруна чунин корро иҷро кунад. Ман боварӣ дорам ки аз зуда ин машқ мебарояд ва мегузарем ба машқи 86. Бисёр ҳам осон аст. Дар раванди гармикунии изобарӣ ба оксиген миқдори гармии чунинро дода шуд. Агар оксиген ба муқобили қувваҳои беруна чунин корро иҷро карда бошад, тағйирёбии энергияи дохилӣ чӣ қадар аст? Дельта U баробар мешавад ба 400. Хуб, яъне ки дар калом метавонед ки инро ҳисоб кунед ба 400 ҷоул. Хуб, мегузарем ба дигар машқ 87. Агар ҳели дар раванди гармикунии изобарӣ ба муқобили қувваҳои беруна чунин корро иҷро кунад, ба ҳели чӣ қадар миқдори гармӣ дода шуд? Тағйирёбии энергияи дохилӣ чунин мебошад. 5 ҷамъи 3 ин баробари чанд мешавад? 8 килоҷоул. Яъне ки гели ба гели 8 килоҷоул чӣ шудааст? Гармӣ дода шудааст. Мегузарем ба машқи 88 ва дар машқи 88 гуфта шудааст ки ҳангоми пурра сохтани ангишсанг массааш ки 10 килограмм мебошад, чӣ қадар миқдори гармӣ ҷудо мешавад? Гармии сӯзиши ангишсангро ба Q баробари 3,6 ҷоул тақсими килограмм қабул кунед. Миқдори гармии сӯзиш ин баробар аст ба Q зарби M. Яъне ки 10 зарб мешавад ба 30 зарби 10,6 баробар. Ва ин мешавад чанд? 300 мегаҷоул. Ба 300 мегаҷоул баробар мешавад. Мегузарем ба машқи 89. ҳангоми пурра сохтани ангишсан миқдори гармии чунин миқдор чӣ шуд? Ҷудо шуд. массаи ангишсан чӣ қадар аст? Массаро агар ёбем, боз аз ҳамин формула Q тақсими мешавад ба Q хурд баробар 90 мешавад дар ин ҷо зарби 10,6 тақсим мешавад ба 30 зарби 10,6. 10,6 бо 10,6 ихтисор мешаванд ва 0 ба 0 ихтисор мешавад. 9 тақсими 3 мемонад. Яъне ки 3 килограмм мебошад массаи ангишсан. Мегузарем ба машқи 90. ҳангоми пурра бухор шудани спирт дар ҳарорати ҷӯшиш миқдори чунин гармӣ ҷудо шуд. Массаи спирт чӣ қадар аст? Яъне ки боз ҳамон формуларо менависем. Яъне ки
ин барои бухосилкунӣ формула барои бухосилкунӣ барои сӯзиш не. R зарби M мешавад ва аз инҷо мо чӣ кор мекунем? M-ро мемонем, яъне ки 90 зарби 10 дараҷаи 5 тақсим мешавад ба R. R-и мо 9 зарби 10 дараҷаи 5 аст. 10 дараҷаи 5 бо 10 дараҷаи 5 ихтисор мешавад. 9 тақсими 9 мешавад 1 ва 10 мемонад. Дар инҷо 10 килограммро мо чӣ кор мекунем? ҳосил мекунем, дар машқи 90 мегузорем ба машқи 91. Барои гудохтани М баробари 100 килограмм ях дар ҳолати гудозиш чӣ қадар миқдори гармӣ зарур аст? Гармии хоси гудозиши яхро ба чунин миқдор қабул кунед. Яъне ки гармии гудозиши хоси ҷисмҳоро бояд мо муайян кунем. Яъне ки М зарби лямда мешавад. 100 килограмм дорем, зарби чӣ? Зарби лямда. 33 зарби 10 дараҷаи 4 баробар мешавад ба чанд? 33 мегаҷул. Ба мегаҷул дода шудааст ва дар инҷо мо низ 33-ро танҳо 33 менависем. Мегаҷул аллакай оварда шудааст. Барои ҳамин бисёр вақт шумо бояд диққат кунед ки бо кадом воҳид дар инҷо мехоҳанд аз мо ки бояд мо ба кадом воҳид биёрем ва ҷавобро бо кадом тарз нависем. Ва дар ин низ бояд шумо эҳтиёткор бошед. Бигзорем ба машқи 93, 92 аввал. Барои гудохтани мис дар ҳолати гудозиш чунин миқдори гармӣ сарф шуд. Массаи мис чӣ қадар буд? Гармии хоси гудозиши мисро чунин қабул кунед. Боз ҳамон формула М баробар 8 зарби 10 дараҷаи 5 тақсим мешавад ба 2 зарби 10 дараҷаи 5. Инҳо ихтисор мешаванд. 8 тақсими 2 мешавад 4, яъне ки 4 килограмм мис буд. Машқи 93-ро мегузорем ва дар машқи 93 гуфта шудааст ки барои дар ҳолати ҷӯшиш ба бухм бадал кардани 10 килограмм об чӣ қадар миқдори гармӣ зарур аст? Гармии хоси хозилкунии обро чунин қабул кунед. Яъне ки бояд мо Q баробари чӣ кунем? R зарби M кунем ва мемонем ҳал мекунем. Ман боварӣ дорам ки мисолро ҳал мекунед ва биёед дар коммент нависед чанд ҳосил шуд. Ва дар ҳамин ҷо қисми молекулаи физикаро тамом мекунем бо термодинамика ва дар дарси оянда электродинамикаро ба ҳамроҳи шумо мегузарем. Хайр, то бозидид.